ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. дӯстон, бародарон, хоҳарон ва ҳар он касоне ки моро тамошо мекунанд, гӯш мекунанд ва пайваста ба мо комментария мекунанд ва мо ба хоси Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу ҷавоб мегардонем. ва аз ҳама комментарие ки бисёр савол медиҳанд, ин асп аст ва ман хостам ки аспро дар хоб таъбир намоям ва аз ин супас мо як нақшаи дигар ба кор бурдем ки дигар таъбирҳои хобро бо ҳарфҳо мекунем. дар ҳарфи а кадом таъбири аст ҷо мекунем, беда кадоми аст ва иншоаллоҳ барои шумо ҳам дархост кардан ва ё ёфтани хоб осон мегардад. ва ҳамчунин бо саволҳо медиҳанд ки чаро мо хобҳои бад мебинем ва албатта иншоаллоҳ дар охир гӯш кунем, барое ки шумо хоби бад мебинед ҳам як маълумоти муфид ва дастрас медиҳем. асп аз сабабе ки бисёр масоили пурмаънову калон дорад, ҳарфи ада медирояд. мо аспа баён мекунем ва аз баъд аз ин видео дигар а тамоми чизҳое ки ба а рабт доранд ҷавоб хоҳем гуфт. оғоз мекунем. асп дар хоб. аспи тозиро ба хоб дидан далели бузургӣ ва иззат ва ҷоҳ аст. агар бубинад ки бар аспи тозӣ нишаста буд ва он асп мутеъ ва бар фармони ӯст, далел ки иззат ва бузургӣ ва давлат ёбад ба қадри некӯӣ ва қимати асп. агар бубинад ки аспро фаро гирифт ё касе баду дод ва бар вай нишаст, далел ки шараф ва бузургӣ ёбад, лекин камтар аз он ки дар аспи тозӣ гуфтем. ва агар бинад ки аз он асп чизе кам буд, ё зин ё намадзин ва ё лаҷом, далел ки ба қадри он нуқсон дар бузургии ӯ бошад. агар бубинад ки бо асп ҷанг ва набард ҳаме кард ва асп ғолиб омад ва фармон бар вай набуд, далел ки маъсият ва гуноҳ кунад. ҳамчунин асп дар хоб. агар асп бараҳна бошад, далел ки маъсият ва мусибат ва гуноҳи ӯ бештар гардад. агар он асп аз каси дигар буд ва чӣ гуфтем худованди аспро буд, агар бубинад ки асп бараҳна буд, лекин мутеъи ӯ шуд, далел ки ба бузургӣ ва шарафи ӯ буд. агар бубинад ки бар аспе нишаста буд ва он асп бар ҳаво мепарид, ё бинад ки аспро парҳо буду чун мурғ ҳаме парид, далел ки вайро шараф ва бузургӣ буд дар дин ва дар дунё ва буд ки худовандаш сафар кунад. агар бубинад ки аз аспи бараҳна фуруд омад, далел ки аз гуноҳ ва маъсият боз истад. ва агар бубинад ки бар асп нишаста буд ва силоҳи тамом пӯшида буд, далел ки шараф ва бузургӣ ёбад, чуноне ки касро аз он монеъ набошад ва душман бар ӯ зафар наёбад. ва агар бубинад ки асп роҳ метохт то ҷанг кунад, далел ки вай гуноҳеро ба вуҷуд орад ё тарсу ваҳме ба ду расад ба қадри тохтани асп. ва агар бубинад ки бар асп нишаста буд ва асп ӯро дар масҷид буд, далел ки ҳеҷ хайр андар ин набуд, магар бинад ки асп ӯро аз он ҷо берун овард. агар бубинад ки аспе аз кӯчаи вай берун рафт, далел кунад ки марде номдор аз кӯчаи вай ғоиб гардад ё бимирад. ҳамчунин асп агар мода бошад ё касе ба ӯ бидиҳад ва бар вай нишинад, далел кунад ки зан хоҳад ва бар вай муборак буд. ва агар бубинад ки он асп мода ба гунаи сиёҳ буд, далел буд ки он зан шарафу номдор буд. агар бубинад ки дар паси касе бар асп нишаста буд, далел ки он мардро ки аз паси ӯ нишаста буд тобеъ гардад. агар бубинад ки аспони бисёр дар сароб ё кӯчаи ӯ буд, далел ки дар он мавзеъ борон. ва агар бубинад ки гӯши аспи вай бурида буд, далел ки пайғоми меҳтарон аз вай бурида гардад. агар бубинад ки аспе харид бедум ва бар ӯ нишастааст, далел ки зане беаслро ба занӣ хоҳад. ва агар бубинад ки асп ба ҳаво барх шуд ва баъд аз он фуруд омад, далел кунад ки бар дасти подшоҳ ҳалок гардад. агар бубинад ки аспи вайро бидуздид, бин буд ки аёлаташ ҳалок гардад. ва агар бубинад ки аспи вай гум шуд, далел ки занро талоқ диҳад. ҳамчунин асп дар хобҳои ҳавои нафси бинандаи хоб буд ва агар аспи худро саркаш дид, далел кунад ки ҳавои нафси ӯ саркаш буд. ва агар бубинад ки асп мутеъи ӯ буд, далел ки ҳавои нафси ӯ сабртар буд. дидани асп дар хоб хулоса бар 5 ваҷҳ аст: шараф, мартабат, фармонравоӣ, бузургӣ ва хайру баракат.
дар охир қайд мекунем ки яке аз дӯстон бисёре аз дӯстони мо савол медиҳанд ки чаро мо хобҳои бад мебинем, чаро хобҳоро мо мехоҳаем хобҳои хуш бинем, сабаб чист ки хобҳои бад мебинем. ва албатта ман ҳам дар як навори худ гуфта будам ва ҳозир ҳам зикр мекунам ки сабаби хобҳои бад чист. якум, касе ки мехоҳад хоби нек бубинад, албатта бисёре аз таъбиргарон зикр мекунанд ки агар касе мехоҳад хоб бубинад, хоҳад ки дурустии ӯро бидонад, якум чикор кунад? Таҳорат бикунад. дуюм ба тарафи рост хоб кунад. сеюм худовандро ҳатман зикр кунад ва таоми бисёр нахӯрад, зеро ҳар касе ки таоми бисёр мехӯрад худоро ёд намекунад, меъдаи ӯ пур гард мегардад ва бухорҳои таом ба димоғи ӯ мерасанд ва ақл аз он мутаҳайир мегардад. аз ин сабаб хобҳои ошуфта ва парешон бисёр бад мебинед. агар таоми миёна хӯред хуб аст ва агар таомро ҳам кам хӯред ҳам ин ба зарар аст. барои ҳамин шумо ба хӯрдани таом диққат диҳед ва худоро зикр кунед, таҳорат кунед, ба тарафи рост хоб кунед. иншоаллоҳ хобҳои нағз